иқдоми ҷадид аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин, нархҳои дастрас бо сифати баланд. Шумо метавонед ба тариқи кредит ҳатто аз давлатҳои ҳамсоя низ бо воситаи пиаркортҳо таҷҳизоти техникиро харидорӣ намоед. Аз манзили зисти худ набаромада, занг зада фармоиш диҳед ва молу маҳсулот ройгон ба манзили шумо рафта мерасад. Суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Озодӣ 46А, мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Тамос 92 703 77 70. салом ҳамватанони арҷуманд. ба диққати шумо нашри навбатии барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилӣ тақдим аз телевизиони Тоҷикистон. таи ҳафтаи сипаршуда аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ як қатор ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазни ошкор карда шуда, ҳавфи зарари ин гуна ашхос ба ҷомеа бартараф карда шуд. дар студия ба шумо Моҳрухсор Таваллозода имрӯз дар барнома. пул надиҳӣ беобрӯят мекунам. боздошти ҷавони Тамаҷуд дар вилояти Хатлон. дар шабакаи иҷтимоии Одноклассик бо номи Манижа Камолова сайт дорам. бо роҳи фиреб худро духта гирифта аз мардуме ки дар ғарбӣ ҳастанд мада менависам, ҳамво сум мекунам. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов дар пайи номуросоӣ шавҳар ҳамсари худро ба ҳалокат расонид. боздошти нашаҷалоби касбӣ ва мусодираи махсусан калони воситаҳои нашъатдор. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилӣ. дар доираи як амалиёти бобарор кормандони раёсати кофтукои ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ ҳадафи нашъаҷалоби касбиро барбод дода, миқдори махсусан калони ин маводи заҳрогинро мусодира намуданд. шаҳрванд Талобов Баҳодур маротибаи дуюм аст ки бо ҳамин ҷурм боздошт ва равонаи маҳбас мегардад. мубориза бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашаовар яке аз самтҳои муҳими фаъолияти хизматии кормандони милитсия ба ҳисоб меравад. кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ зимни бурдани як қатор чорабиниҳои оперативӣ як нафар сокини ноҳияи Шамсуддин Шоҳини вилояти Хатлонро бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи нашаовар ва бо мақсади дар оянда ба соҳибияти шахси дигар додан дастгир намуданд. ин нафар Талабов Баҳодур соли таваллудаш 1959 мебошад. ҳангоми аз назаргузаронии борхалтаи гумонбаршуда аз ҷониби кормандони милитсия маводи нашъатдор дарёфт ва мусодира карда шуд ки ба навъи ҳашиш мансуб буда вазни умумии он 20 килограмму 210 граммро ташкил медиҳад. маврид ба зикр аст ки гумонбаршуда пеш бо ҳамин ҷурм маҳбасӣ гардидаву ҷои оне ки ба ягон кори манфиатовар машғул мегардид боз бо ҳамин ҷурм даст задааст. агар ин маводи заҳрогин мусодира намегардид шояд ба бозори сиёҳ роҳ ёфта садҳо нафари дигарро мубталои нашамандӣ мегардонид. ҳамзамон зимни нишондод гумонбаршуда қайд намуд ки ин миқдор воситаи нашъатдорро аз як шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон ба даст оварда мехост дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба фурӯш бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст орад. боре ки ҳамин маводи мухаддире ки афғон гирифтам дар ҷои таъиншуда бурдум мондам. агар афғон занг зад ки ма гуфтам бояд 5000 сомон тра батан 5 минут ё 6 минут пас ҳамин тоҷикистони занг зад ки ҳамҷа бес ягон ҷо нарам ҳамиё мебинамад ҳамун сума метамад сумотуна ҳамун ҷаромам командони милисия мара дастгир кан гирифтам. айни замон дар раёсати тафтишотии Вазорати корҳои дохилӣ нисбати Талабов Баҳодур парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. дар ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд як ҷинояти куштори бераҳмонаи ҳамсар аз ҷониби шавҳар ошкор карда шуд. кормандони мақомоти корҳои дохилӣ нафареро ки ҳамсари худро бо зарбаҳои зиёд ба ҳалокат расонида буд дастгир намуданд. гузориши ҳамкорони мо аз вилояти Суғд ин мавзӯъро идома медиҳад.
вақте ки дар муҳити оила ҳамдигарфаҳмӣ ва муҳаббату эҳтироми зану шавҳарӣ ҷой надорад, оқибати чунин фазои носолим роҳнамоест ба сӯи бадбиниву нохушӣ. дар ноҳияи Ҷабор Расулов дар пайи номуросоӣ баъди наздик 4 соли оиладорӣ як оилаи ҷавон абадан пош хӯрд. шаҳрванд Фаттоев Шоҳҷаҳон Ғайратович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ҳаёти нави ноҳияи Ҷабор Расулов ҷуфти ҳаётии худ Дадабоева Гулчирои Юсуфҷоновна соли таваллудаш 2000-ро дар авҷи камолот ба ҳалокат расонид. санаи 26 апрели соли 2023 тахминан соатҳои 24 вақту соати рух додани ин ҳодисаи нохуш аст ки дар заминаи рашку бадгумонӣ ба вуқӯъ пайваст. بچه خیلی کار کردی چه روم گشتی خیانت کردی چه سر من خم کردی گفتم نقب کنزون کردم و خندوار کرد مسخره کردی بون کرد خندیده سو بعد عذاب گنده ولی оилаи ҷавон ки чанд муддат бо ҳам номуросо буданд дар суруғаи шаҳраки Меҳробод кӯчаи Боҳиров ҳавлии рақами 59 ки манзили истиқоматӣ холаи ҷабрида мебошад бо ҳам вохӯрда аввалан байнашон баҳси лафзӣ сар зада баъдан дар пайи хашму ғазаб шавҳар бо истифода аз корди хоҷагӣ бо бераҳмии махсус 6 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими Гулчирои Дадабоева зада то дами марг гулӯяшро буридааст. اینجا اتاق منزل استقامتی که سنه 26 اپریل سال 2023 سال از جانب گمانبر شده فتایف شاهجهان جنایت کشتار رخ داده است. دیده می شود که در اتاق منزل استقامتی با کارد خواجگی داری در عموم 6 مرتبه به عضو بدن اویلاش ضربه زده است. در نتیجه ددبای گلچیرای از جراحت‌های برداشته‌اش در جای حادثه به هلاکت رسیده است. бо гирифтани ахборот дар хусуси фоҷиаи хунин мақомоти милитсия ва прокуратураи ноҳияи Ҷабор Расулов боизи гарм боздошти гумонбаршуда Шоҳҷаҳон Фаттоевро дар ҷои ҳодиса таъмин ва нисбати охирон бо дастрасии талаботи моддаи 104 кодекси ҷинояти одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид ки вазнинтарин ҷазои ҳабсӣ дар пай дорад. як нафар ҷавон аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Қубодиён барои тасарруфи маблағҳои дар корти бонкӣ доштаи сокинони ноҳияи мазкур ҳамчун гумонбар боздошт гардид. ин нафар дар назди терминалҳои маблағдиҳӣ нафароне ки тартиби гирифтани маблағро намедонанд фиреб додаву маблағҳои онҳоро ба корти худ мегузаронидааст. дар ин хусус ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Қубодиён 2 нафар аз сокинони ноҳияи мазкур Имом Қолова Сорохон соли таваллудаш 1965 ва Ешбоева Муборак соли таваллудаш 1991 бо ариза муроҷиат намуданд ки шахсони номаълум аз корти миллии спитомин бонкашон маблағҳои пулияшонро тасарруф намуданд. бо доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд ки ҷинояти мазкурро сокини ноҳияи Қубодиён шаҳрванд Шарипов Умурзоқ соли таваллудаш 2001 содир намудааст. дар рафти тафтишот муайян карда шуд ки Шарипов Умурзоқ бо мақсади ба даст овардани даромади мув дар назди терминалҳои ноҳияи Қубодиён истода аз сарфаҳм нарафтани ҷабрдидаҳо истифода бурда гӯё ба онҳо кӯмак мекунад. кортҳояшонро барои аз банкоматҳо пулҳояшонро гирифта рамзи кортҳоро ба телефони худаш насб менамояд ва ба дигар корт гузаронидаву баъдан маблағҳоро аз дигар терминалҳо аз они худ кардааст. бо ин кирдорҳои ҷинояткоронаш гумонбаршуда ба ҷабрдидагон ба маблағи 6780 сомони зарари ҷиддӣ расонидаву дар 2 ҳолати ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад. аввалин бор 16 апрел пешбанк тамин омадам аз картаи аз занакак 4780 сомон ша гирифтам. дим маротиба 19 апрел аз занакак 10000 сомон ша гирифтам. дар шӯъбаҷаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Қубодиён нисбати гумонбаршуда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. бо пешниҳоди ин навор аз шаҳрвандоне ки аз ин нафар зарари молӣ дидаанд хоҳиш карда мешавад ки ба милитсияи маҳалли зисти худ муроҷиат намоянд. дар ҷомеа нафароне ҳастанд ки бо амалу рафтори ноҷавонмардона ва дур аз ахлоқи инсонӣ мехоҳанд манфиат ба даст оварда рӯзгор пеш баранд. шаҳрванд Каримов Анас Исмоилович соли таваллудаш 1990 сокини ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон дар шабакаи иҷтимоии интернетӣ Одноклассники бо ному насаби занона Манижа Камолова саҳифа боз намуда бо ҷавонон шиносоӣ пайдо кардааст.
ҳангоми боварии ҷавонписаронро ба даст овардан ва ба даст овардани акс ва маълумот аз ҳаёти шахсии онҳо ба ҷинояти тамаҷҷӯҳӣ даст дадааст. дар шабакаи иҷтимоӣ Одноклассник бо номи Манижа Камолова сайт дорам. бо роҳи фиреб худро духта гирифта аз мардуме ки дар ғарбӣ ҳастанд мада менависам, ҳамо сум мекунам. номбурда дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо ному насаби ҷавонписарони ба домаш афтода саҳифаҳои беобуркунанда боз карда, барои тоза кардани ин саҳифаҳои интернетӣ аз онҳо маблағҳои пулӣ талаб кардааст. шахсое ки мақсад сум намепартонмада, баъд ба номшон Одноклассник мекушодам. менавистам ки як галубой номи сайти ҳаморо хеле менавистам. баъд дар сайтшон менавистам, мегуфтем ки мақсад 500 рублай, 1000 рублай, 2000 рублай хеле партои дар картаи ман сайти шуморо удалид мекунам. Каримов Анас чандин нафаронро фиреб дода ва борои тамаҷҷӯҳи маблағҳои пулӣ ба даст овардааст. дар асоси муроҷиати ҷабрдидагон ба мақомоти милитсия ва дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон шахсияти Каримов Анас муайян карда шуда, кирдорҳои ноҷавонмардона ӯ ошкор карда шуд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурда парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, ҳаракатҳои тафтишотӣ идома дорад. сеҳру ҷоду ва фолбинӣ ки ҳамчун манбаи даромад барои ашхоси қалобу фиребгар гардидааст, наметавонад онҳоро аз ин амалу кирдори номатлуб боздорад. чанд тан аз сокинони шаҳри Турсунзода бо истифода аз соддагиву зудбоварии шаҳрвандон даст ба авомфиребӣ заданд. гузориш оиди сейргарони навбатӣ нақл мекунад. дар натиҷаи мушоҳида ва маълумотҳои оперативӣ аз тарафи шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккил дар гурӯҳи ноҳияҳои водии Ҳисор чеҳраи чандин нафар фолбину ҷодугар ба ном муллоҳои мардумфиреб ки бо истифода аз муқаддасоти дин ва бовариву эътиқоди шаҳрвандон кирдорҳои авомфиребонаи худро амалӣ менамуданд ошкор гардид. зиминан муайян карда шуд ки чунин ашхос дар мавзеи тарихии хоҷа Баҳоуддин Нақшбандӣ ба истилоҳи мардум зиратгоҳи Балогардонбова воқеъ дар ҷамъияти деҳоти 10-солагии Истиқлолият ба чунин мардумфиребӣ даст зада ба хондани дуои ғалат ва навиштани тумору таштоб аз корафтодагон маблағ талаб менамоянд. ман Тӯраева Рӯзигул ба деҳаи Неъматбахча ҷамоати дигар зиндагӣ мекунам. 10 сол буд ман Балогардонбовада мушкулкуша мекунам. чанд сум меша мехӯрам, зиндагӣ мекунам. Паянова Робия Байматовна, Истиқлол, Навобод зиндагӣ мекунам. 10 сал шуд Балогардонбовада мерем. дуо тамом. ман Маҳмадёров Абдулҳамид Юрмаҳмадович, соли 1976. ман дар ҷамоати Навобод Истиқлолият зиндагӣ мекунам. 5 сол шуд хизмати авай мазората карда ҳастем. онҷо 50 сум ҳар ҳафта ойлик метиҳад. дар рафти чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккил дар гурӯҳи ноҳияҳои водии Ҳисор фаъолияти мардумфиребонаи Бобоева Манзура, истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисор, Маҳмадёров Абдуҳамид, Аянова Робия, Тураева Рӯзигул, Чориева ва Ишмирзоев Шӯҳрат, истиқоматкунандагони шаҳри Турсунзода ошкор гардид ки ҳатто чунин ашхос маълумоти тиббӣ, динӣ ва ҷамъиятӣ надошта даст ба чунин амали номатлуб мезананд ки хилофи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ман Бобоева Манзура дар 3000 солагии Ҳисор зиндагӣ мекунам. ҳамунҷа мешинем дуову фотиҳа мекунем. дар як рӯз мием ҳисоб мекунем 15 ё 20. чанд сол шуд ки шумо Балогардонбова рафтед? ҳамин ӯ қариям нашидам 2 солам хеле. мерем мебием бо рӯзи меша боронгарӣ меша ҷон ки сарпано нест ман намерам. касал худ маззам нест охе. ман деҳаи Регар истиқомат мекунам. ғаро ана Ишмирзоев Шӯҳрат. мин Балогардонбова мутаваллӣ мекунам. ҳар 3-4 сол ҳамҷа ана баъд оператсия ҳамҷа домно рӯя кардам. сархатиб рӯя кардам. гуфти ана оператсия шудагӣ ту ҳамҷа рафт набошад масҷид калон ба муаззини масҷид калон мутавалли ҳам. лекин инҷа зиёрат ба мутавалли ҳамҷа рӯя карда. чанд сом мебиди? мада 50 метр тамом каср ҳамҷа метр.
پولای دیگر گشته بانک نمیسپرم ابید تمام مدت 50 میلیون ما دوام میکنیم تمام دیگه. اشخاصی مردمفریبی در بالا ذکر یافته از این عمل پشیمان بوده ابراز داشتند که من بعد از این عمل نامطلوب دست میکشند. در این زمینه نامبردگان از طرف کارمندان شعبه منطقوی مبارزه ضد جنایت‌های متشکل در گروه ناحیه‌های وادی حصار آگاهانیده شدند. در صورت دیگر بالا تکرار کردن این عمل نسبت آنها مجازات مأموری تطبیق کرده می شود. متاسفانه هنوز هم برخی از رانندگان واسطه‌های نقلیاتی بارکشان خلاف قاعده‌های بخطری عمل نموده و نوبسته از آنکه که راه‌ها را فرسوده می‌گردانند احتمال رخ دادن صدمه‌های نقلیاتی بوده و خوف و ضرر پیاده‌گردان نیز هست. با نظرداشت مرکبی چنین وضع عملیات نوبتی کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی ولایت ختلان از سنه دوم تا 12 می سال روان تحت عنوان بار پاشخورده برگزار شد. ضمن برگزاری این عملیات مقصدناک از جانب ناظران راه در حدود راه‌های شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان یک قطار کمبودی‌ها آشکار گردید. به خصوص احسانوف قنبرعلی استقامت کننده ناحیه وحش راننده واسطه نقلیات تمغه کماز قید رقم دولتیش 2007 AZ03 دولت و دولت ساکن شهر باختر راننده واسطه نقلیات تمغه کماز قید رقم دولتیش 2250 V303 شوبالیف زیارتشاه ساکن ناحیه جلالالدین بلخی راننده واسطه نقلیات تمغه فورلند رقم دولتی 6282 AY08 مصطفی علیشیر ساکن ناحیه وحش راننده واسطه نقلیات خونده قید رقم دولتیش 5859 AZ03 اشوربکov مرادعلی ساکن ناحیه دوستی راننده واسطه نقلیات تمغه زیل 130 رقم دولتیش 403903 به قید گرفته شدند که هنگام بارکشانی خلاف قاعده‌های بخطری عمل نموده حالت خود و اطرافیان را زیر خوف گذاشته بودند. هرچند مسئولین نهاد دخلدار در یکجایی با ناظران راه در این سمت کاربری می‌نمایند متاسفانه ضمن برگزاری عملیات مذکور باز هم به اعتباری برخی از رانندگان مشاهده می‌گردید که با عادی‌ترین طلبات قاعده‌های بخطری رعایت نمی‌کردند. اکثر این رانندگان محصولات ساختمانی از جمله سنگ و شغل قم و دیگر اشیاء روزگار می‌کشانیدند. در چنین حالت با پرده‌های حمایوی تأمین بالاپوش حتمی است که متاسفانه این طبقه رانندگان حتی در این باره تأثیرات نداشتند. با نظرداشت چنین کمبود و بی‌پروایی رانندگان بالاذکر طبق طلبات کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان برایشان پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شد. باعث نگرانی است که برخی از رانندگان مست و سرخوش واسطه نقلیاتشان را اداره نموده و بیشتر حادثه‌های صدموی از این جهت رخ می‌دهد. همین حالت بود که ولیف علیمقل محمد موسایویچ ساکن ناحیه شهر توس راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل اسرا قید رقم دولتیش 4049 NN01 از جانب ناظران راه در حالت مستی بازداشت شد. طبق طلبات ماده 332 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان با نام برده 15 شبانه روز حبس مأموری و با مهلت 5 سال محروم شدن از حقوق اداره واسطه نقلیات تعیین گردید. بینندگان گرامی، این بود شرح مختصری حوادث و واقعه‌های جنایتی در هفته سپری شده. باقی به شما سعادت روزگار و بخت و اقبال بلند تمنا داریم. خیر تا برنامه‌های آینده صحتمند و سربلند باشید. اقدام جدید از مغازه مول‌های تکنیکی بهترین نرخ‌های دسترس با صفت بلند. شما می توانید با طریق کردیت حتی از دولت‌های همسایه نیز با واسطه پیار کارت‌ها تجهیزات تکنیکی را خریداری نمایید. از منزل زیست خود نبرآمده زنگ زده فرمایش دهید و مال و محصولات رایگان به منزل شما رفته می‌رسد. سراغ ما شهر خوجند کوچه آزادی 46A مغازه مول‌های تکنیکی بهترین. تماس 92 703 77 70.